ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Мо имрӯз дар чанд атрофи мавзӯъҳо суҳбат мегзаронем. Яке аз мавзӯъҳои муҳим ҳамин аст ки мо як чанд рӯз пеш як навор кардем ва гуфтем ки аз 8 феврал Иркутск тасмим гирифтагие ки парвозҳои байналмилалии худша оғоз бигардонад. Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Вале мутаассифона аз ин суханҳои мо баъзан нафарон моро нодуруст фаҳмидан ба фикр ақидаи худшон фикр карданд ки дар ҳоле ки Иркутск парвозҳоша шурӯъ кард, тамоми парвозҳои Федератсияи Россия кушода мешавад. Вале мо дар ҷавоби ин суханҳо гуфтем ки мутаассифона тамоми парвозҳои Россия кушода намешавад, танҳо Иркутск ҳамихели тасмим гирифтагӣ ҳастад. Ва хушбахтона Иркутск парвозҳои байналмилалии худша иҷоза дод, шурӯъ карда аз дирӯз, яъне ки аз 8 феврал. айни ҳол мо нусхаша як бори дигар мехонем ва баъдан мавзӯъро боз идома метиҳем. Бо диққат гӯш кунем. Аз ҷиҳати назариявӣ аз фурудгоҳи Иркутск ба кишварҳои Осиёи марказӣ парвоз кардан мумкин аст, аммо амалан ин кор ғайриимкон аст. Дар Иркутск парвозҳои мунтазами байналмилалӣ расман иҷоза дода шуданд, аммо ягон ҳавопаймо ба хориҷ парвоз карда наметавонад, менависанд дар ахборот. Ин дар ҳоле аст ки марзҳои аксари кишварҳои хориҷӣ ҳанӯз ҳам бастаанд. Намояндагони фурудгоҳ гуфтанд, омодаанд парвозҳо ба Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистонро анҷом диҳанд, аммо то ба ҳол ширкатҳои ҳавопаймоиро ҷустуҷӯ доранд. Яъне ки вилояти Иркутски Федератсияи Россия аллакай иҷозат дод барои парвоз кардани парвозҳои байналмилалӣ ва муқаррар кард омода кунад парвозҳоша ба Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистон. Лекин бародарони азиз, як чизи дигаро ба шумо хотиррасон мекунам, ҳамин чиза хушрӯтар аҳамият битиҳен ва гӯш кунед, чунки ҳар вақте ки мо мегем парвозҳо ба ягон давлат кушода мешавад, шумо баъзан нафарҳо фикр ақидаи худтона ба таври бадаш баён мекунед. Дар ҳоле ки Иркутск иҷоза дод, яъне Иркутск тасмим гирифт ки парвозҳои байналмилалиша кушода кунад бо ҳама давлатҳо. Лекин мутаассифона дар иҷа як гапи дигаре ки то айни ҳол ҳастанд давлатҳое ки парвозҳои байналмилалии худшона кушода кардагӣ нестанд ба ҳама давлатҳо, аз ҷумла Узбекистон, Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон ки ба ҳама ҷо парвозҳошона кушода кардагӣ нестанд. Ба шумор ба давлатҳое парвоз мекунанд, боз ба баъзе давлатҳо парвозҳои чартерӣ доранд. Айни ҳол Узбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон парвозҳои байналмилалӣ надоранд. Дар ҳоле ки давлатҳоеро ки мо номбар кардем парвозҳои байналмилалии худшона иҷозат метиҳанд, дар ин ҳолат албатта ки аллакай Иркутск омода ҳастай ва иҷозат додагӣ ҳастай парвозҳои байналмилалии худша шурӯъ бигардонад. Дар ҳоле ки агар Тоҷикистон иҷозат дод, яъне тасмим гирифт ки бо Иркутск рафту омад ба мисли пештара кунад, дар ин ҳолат бе ягон монеагӣ шаҳрвандои ду кишвар метавонанд дохили давлати якдигараш бишаванд. Ё ки Ҷумҳурии Узбекистон низ ҳамчунин агар иҷозат битиҳад барои парвозҳои байналмилалӣ бо Ҷумҳурии Узбекистон ҳам низ иҷозат мешавад. Ё ки Қирғизистонро дар назар мегирем. Умуман ҳама давлатҳо бояд аввалан аз ҷониби худшон иҷозат битиҳанд барои парвозҳои байналмилалишона кушода кардан. Чихеле ки Иркутск аллакай иҷозат дод ва тайёрае ки парвозҳои байналмилалии худша бо ҳамаи давлатҳо барқарор кунад. бародарони азиз, ҳамин буд як каме маълумот дар бораи кушодашавии парвозҳо аз ҷониби Иркутск, яъне парвозҳои байналмилалӣ. Ахборот ҳамин қадар буд, мо ба шумо фаҳмондем ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегиред. ма дуюм бортира қитховарам набинам. Мара фаҳмидӣ?
روا پای کورت شو ما تو که خالی میشم فقط من میخوام میگم بور کارم کداگیو اگر یه بار که من میتونم خالی بکنی دابولات زن میگیرم فهمیدی استی ما باید تجارت خودم وسیع‌تر کنم سند توی موندن میگیری خو برای تو بخشیدم ما پشت دپشو 4 ساعت خمش دگی همش میخوام داده بسپارم بو پیش رفتنش مولر در بالای سرمو برای پس کورت شو замонова нависай 38 000 рубл арзонай ин навор нашида ка апайн ёки хоҳараи ма 38 000 рубл нагуфтам аввалан 3800 рубл гуфтам ва бале ки арзонай аз пештара дида хеле арзонай бисёре аз нафарое ки дар вақти карантин ба тоҷикистон омадан ӯ шахсиятҳо худшон шоҳид ҳастанд ки дар ӯ вақт билет 56 000 рубля дар бар мегирифт айни ҳол боша аз федератсияи россия ба ҷумҳурии тоҷикистон нархи чипта 3800 рубля дар бар мегирад ва ана ҳамун ҳуҷҷати беморӣ яъне ҳуҷҷати тиббие ки шумо мегирен 2750 рубл таҷик медиа нависай электрошокер гуфтаен свет мурдак чӣ бале дар ҳоле ки мо дирӯз як барнома пешниҳоди шумо кардем ва дар охири барнома қайд кардем узр пурсидем аз шумо ки дар байни барнома свет мурд ва мо натонистем ки барномаи худмона давом битиҳем ба ҳамин хотир ҳамун қадаре ки мо гап задагӣ будем ҳамун қадаре ки сиёмка карда будем ҳамура пешкаши шумо гардондем дар уҷа ма дар бораи электрошокер гап зада иста будам яъне ки ба ма як кас савол додагӣ буд ки истифода бурдани ҳамин гуна чизҳо мумкин ҳастанд ё ки не ва баъдан ман мисол овардам ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳатто истифода бурдани электрошокер мумкин нестай ва ногуфта намона ки қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ягон силоҳҳои сарда истифода бурдан ҳатто барои самазашитаи худтон иҷозат додагӣ нестай мисол мегирем корча мегардонен ё ки электрошокер мегардонен ё ки бита мегардонен ҳар гуна силоҳҳои сарде ки мегардонен дар ҳоле ки шуморо дастгир мекунанд агар шумо дар ҳолати ҷангам қарор надошта бошену дар бари шумо корча ё электрошокер дарёфт кунанд дар ин ҳолат 15 шабона рӯз ҳабси маъмуритон мекунанд абдуллоҳи аббосӣ нависай ака ба пеш андоз супор мавзӯъ интизорем бародар дар бораи андоз мавзӯъ гуфта ё ки чӣ ман нафаҳмидам агар дар бораи андоз гуфта бошӣ гап нест рӯзои наздик ягон барнома мекунем ситора тиҷаи нависай салому алайкум акаи соробон одамое ки депорт буданд ном ва фамилияшона алиш карда омада метавонанд ай тоҷикистон камтар маълумот медоден ҳазор аҳмад ма дар ин бора ягон маълумот дода наметавонам ва ягон советам наметавонам чунки аз сухани худат маълуме ки ту кори ғайриқонунӣ кардастай дар бораи кори ғайриқонунӣ кардани ту ма ягон совет дода наметавонам тара барое ки давлатра запрет кардагия ворид шидан ба ҳамун кишвара та барои ғайриқонунӣ яъне ном фамилията дига карда вориди ҳамун кишвар мешавӣ мастонахон нависай ассалому алайкум акаи соробон як савол дорам шаҳри самара рафтан айкай сар мешавад дар ҳамин саволҳои ма ҷавоб те пешакӣ раҳмат самара ҳоли ягон маълумот нест ва барои занҳо низ рейс муқаррар кардагӣ нестанд аз федератсияи россия аъзои комиссия ба ҷумҳурии тоҷикистон ташкил кардагиянд танҳо мардҳоро мебаранд барои иншоотҳо яъне ки барои сохтмони биноҳо ва иншоотҳои давлатӣ айни ҳол ба иркутск ва санкт петербург муҳоҷирои ҷумҳурии тоҷикистона яъне ки шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистона мардора интиқол додастанд баҳодур нависай салому алайкум ака конкретна кай границаҳои тоҷикистонам мекушоянд ягон маълумот дорӣ бародар агар конкретна кушоданша ман медонистам дар ҳамин бора як дона видео мекардам ҳар рӯз видео намекардам дигар саидов нависай акай сорбон ма паспортма гум кардам шумо метавонед ки дар барномаи худтон эълон кунед саидова мағфират паҳлавоновна бародарои азиз касе ки агар ҳамин хеле ҳуҷҷат биёва бинависед дар комментария ин шахсият паспортша гум карда будем идрис нависай салом амаки қатичиба намешава фамилияҳо яканд ку бо меган раҳо ҳуяну раҳо кушода нестанд ва ба воситаи амаки рафта намешава ба федератсияи россия агар ки дар назар дошта бошӣ ки амакат гражданство дора ва ту ҷиянаш ба воситаи амакат бирай намешава вай танҳо метавонад ки фарзандои худша ба пеши худаш даъват кунад сафаралӣ ҳасанов нависай салому алайкум акаи сорбон дар киҷо номнавис кардан дар корае барои россия рафтан дар шуғли аҳолӣ мо дар барномаи пештара гуфтагием ҳамаша ҳамура тамошо кунед бо маълумоти пара гуфтагӣ ҳастем
бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария бинависен. дар канали юристи ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.